Бардорам моҳи муборака барои ҳамаи мо шумо табрик мекунам ва ҳамаду салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Sharipov. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Sharipov. Дар видеои имрӯза гап мезанем дар бораи Али Гейдаров. Али Гейдаров кияй? Чанд бор тои вақта ура хостан бикшан, неки натонистан, чӣ гуна ура киштан ва аз ҳамада муҳимаш ки кишт? Марҳамат, тамошо мекунем. ва бардор пешаи видеоро давом додан ссылкае ки дар комментарияи видео закрепиш дега танҳо барои одамое ҳастае ки варзишда завқ доранд, варзиша тамошо мекунанд, бисёри вақти худшона дар тамошои варзиш мегзаронанд. Ва шумо гуфтанем ки ба ғайр аз оне ки вақтона дар тамошои варзиш мегзаронед, шумо метавонед ки бо ба ғайр ази дар варзиш сум кор кунед. Ба ссылкае дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунед ва дар бурди ҷанговару бозингаро сум кор кунед. Албатта истифода бурдани промокодро фаромӯш накунед ки бародаро ба ёрдами промокод метавонед то 6500 рубла бонус ба даст биёред. Ссылка ва промокод дар комментария закрепич дега. Дар Москва дастгир кардан одаме ки Али Гейдарова кишт, вор закони бо лақаби Али Рыжий. И вор закона рӯзи душанбе дар яке аз беҳтарин спорт комплекси шаҳр мепаронанд. Намоиш дода, яъне ки публично дар байни одамо. Одамеро ки барои куштор, гумонбар ва гунаҳгор медонанд, и як марди 33 сола Матлаб Султанов аст. Одаме ки вор закона кишт, ҳатто грехтанда успед кардаги нест, яъне ки дарҳол ура меқапанд. Ҳеҷ хеле ки дар аввал гуфтем гумонбар, ози боша гумонбар гуфта наметонем. Барои чӣ хотир ки дар вақти дастгир кардан ӯ 100% гуноҳи худша қоил мешавад. Не ки мега ки мара ягон кас заказ кардаги нестай, и куштори закасной набуд аз тарафи ягон кас, ма просто хидм ӯ одама шу мебинам, ба ҳамин хотири киштамаш. Всё. А не ки дар асл ҳамин хеле ира ҳеҷ кас намедонад. Шумо метавонед дар комментария бинависед. Наворе ки шумо дестем бардоро як гурӯҳи полисейскиҳо одамеро ки шлем ва бранжилет пӯшидаги бурдесиян, и ҳамун одаме аст ки вор закона киштаги Матлаб Султанов. Барои чӣ хотир ӯро хеле бурдесиян? Ба хотири оне ки накушанша ягон одамо аз гурӯҳи Али Гейдаров, ё ин ки аз ягон кас тарафдорои ӯ. Матлаб Султанова шаб дастгир мекунанд баъди куштор дар як квартираи сиёмние ки дар ҳамонҷо ӯ пинҳон мешид. Баъди ба квартира ворид шидан ва печондани и одам ба итсои собир аз ӯ мепурсанд ки ба чӣ мақсад ура киштак ва барои чӣ? Барои чӣ ура кишти? Ӯ мара ҳар гап гуфт. Чӣ? Яке рост шаб гу, барои чӣ киштиша? Ба телефон. Заказ қати буд? Чӣ хели? Пул қати? Не. Яъне ки чӣ хеле ки фаҳмидем бардоро, и одам русиро он қадар хуб намедона, барои он хотир ки саволора нито фаҳмидестай. Но ҳамин қадараш аз гуфти худаш маълумае ки мехоҳа бига ки ягон кас заказ кардаги нестаиша. Худаш просто баъдаш мебинам, бароям кишташ. Дар ин видео ки дидестем бардоро, як қисмаш оперативни съёмка аз тарафи оперативникҳо, як қисмаш аз тарафи журналистҳо. Чӣ хеле ки мебинед аз як мошин одамеро мефуроранд ки капюшони сияҳ дар сараш пӯшондагия, и ҳамин одами одамкишай Матлаб Султонов. Капюшони сияҳе ки чӣ хеле ки дар сараш каштаги, дар назари аввал ба он хотири метова ки типа раҳа набина. Гуфтан не, ба ин хотир нест, ба хотири онае ки нашиносанша ва накушанаш тарафдорои Али Гейдаров. Дар ин видео чӣ хеле ки мебинед, ира ба якм допрос бурдестанд. А дар ҳуҷраи следователь боша одамкиш спокойнай, байнда кам-кам мушханда мекунад. Медонем барои чӣ шуморо дастгир кардан? Бале, барои чӣ? Барои куштор? Маладес. мефаҳмаку. Султонов қариб ки 2 шабона рӯз ҷустуҷӯ мекунанд. Дар як лаҳза оперативникҳо фикр мекунанд ки блин ӯро қабида намешавад тамоман, но не, всё-таки метавонанд дастгир карда. Ман дар чӣ ҳайрон мешавам ки чӣ хеле ку дар як лаҳза фикр мекунанд ки ӯро қабида намешавад, ки дар хиди спортивни комплекси ки ҳоз дар бораш далчи бо гап мезанем, чӣ хеле куштор гузаштагиа, камераи назоратӣ аст, ӯро хуб мебинӣ. Дар общественни транспорту дар камера тофтагиа, дар ҳама ҷо дар камера тофтагиа, ну хай тамошо мекунем далчи. Ва гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна ҳодиса рух додак. 12 апрели соли 2021 Матлаб Султанов дида мешавад дар яке аз спортивни комплекси ки чӣ хел бугум комплекси простой нестай, одамои простой дар иҷа тамрин намекунанд. Баъдан гап мезанем барои чӣ. И тренажерный зал дар комплекси Али Парусай. Чӣ хеле ки дар навор шумо мебинед, и одам меоя рост вор закона мепарона. Чӣ хеле ки оперативникҳо меган барои куштор ӯ чанд муддати дароз тайёрӣ дега. Дар нигоҳи аввал як хеле мераса мегӯи осонак омад кишт. Не, муддатҳои дароз ӯ тайёрӣ мебинад, дар наздикии ҳамин спортивни комплекс квартира снимат мекунад. Ҳатто бо як духтаре ки дар ҳамон наздикӣ зиндагӣ мекард, короче соз мегиранд, любов марков када ва якҷоягӣ бо ҳамин зали меоянд ки Али Гейдаров тамрин мекард. Ва оз дар шумо савол ба миён меояд ки чӣ хеле ки дар видео мебинед, барои киштани ӯ и одаме ки ӯро киштак ягон танқиси каштагӣ нест, рост омад парондошт. Пас чӣ ба ин қадар муддати дароз ӯ тайёрӣ дега ва вақт кофтага ки кай бикиш меша? Гап дар сарие ки Али Гейдаров кай вақте ки ба тамрин меомад, ахрани қати меомад ва именно ҳамун рӯз
хай меган ку вақте ки расидагӣ боша ягонҷира тағйир карда наметавонӣ. ҳамон рӯз беахраник мия ва одамкишӣ ки хела батоқат буд, интизор буд имена ҳамин хел ҳолата ва ҳамон рӯз ӯ корша мекунад. Аз ин фаҳмида мешавад ки ӯ ҳар рӯз бо яроқ ҳамин қадар муддат вориди и зал мешид ва момент ждат мекард ки кай ӯ тоқа ё ки кай ҳамин хел положение мешавад ки ӯро бопаронӣ. Анака интереснаш дар инҷа чие ки ӯ ҳар рӯз агар ба яроқ биёяд, чӣ хел яроқа вориди и зал кард. Барое ки вориди и зал кардан яроқа на он қадар осон ай. Оз мефаҳмед барои чӣ? Одамкаш 5 тир холӣ мекунад уда, яъне ки вақте ки мепарона ӯ меафта бо дополнительный тир мезана ки штоби 100% уверен бошум ки зинда намемона. Баъдан спокойно, хай спокойно не кам-кам давида ранги тана гарм кунивори меоя дар як рюкзаки сирх яроқша пинҳон мекунад ки дар оҷа бо запасно яроқам буд. Одамкаш аз ҷои ҳодиса ба квартираи худша хела километри дароз меоя. Агар ки ба мошин биёя, аз рӯи навигатор 1.5 соат вақта мегира аз зал то иҷара омадана. Ва аз ҳамада ғайриодигиш чие ки дар иҷа мошини шахсӣ қат не, общественный транспорт қати мия. ҳамин қадар ҷои дура. Тасаввур кунед бародор, одаме ки одама кишта спокойно типа маска паска қати не ба ягон чи гирифтани, просто общественный транспорта мешинаву меоя ки общественный транспортҳо имрӯза шумо ҳаматон медонед ки камераи назоратӣ дора. Ман намедонам ки мумкин ки одамкаш худаш мехост ки ӯра бинам, барое ки ӯ медонист ки дар зал камера астай, барои он хотире ки ӯ чандин бор иҷа омада рафтагиай. Дар зал камера астай. Дар зал хита номнавис мекунӣ мерай. Хай номта дурӯғакиам бугӯй ба ягон паспорти халбакиам, ну понятно. Нотра дар зал дидагиан. Баъди руд дар камераи зал тофт, баъди дар общественный транспорт руд метова. Ну понятно ки тира меқапанд. Ман фикр мекунам ки и мақсади гирифтан надошт изначално. Дар иҷа чандинта версияҳо оғоз мешавад бародаро, дар охири видео гап мезанем. Чӣ хеле ки шумо мебинед бародаро, инаи видео дар автобуси астае ки ӯ медроя мешина ямуай ва дар навошникош намедонам Маҳмад Зоҳир гӯш кестае ё ки қадами Қурбон иш непонятно, но дар гӯшош навошник спокойно рафтестае. Ва чӣ хеле ки шумо дар навор мебинед, дар автобус ӯ курткаша бо яке аз пассажиро иваз мекунад. Намедонам иваз кардани куртка барои чӣ буд ки трафисёронон рута дидан. Камтар дуртар аз остановкаи автобус дар яке аз мусорни бако курткаи ӯра меёвард ва дар хиди ҳамун сидене ки ӯ шиштагӣ буд яроқи ӯра пистолет пулмиёт ки 5 тираш дар магазин кам буд. Имена ҳам 5 тир холӣ кардагиай дар сари Али Гейдаров. Баъди аз автобус фаромадан ба як гуфтае ки ба такси то хонаша мерава. Дар як здани 5 ошёнаи кӯҳна дар райони Люблино ҳаст квартира бо номери рақами 41. Имена дар ҳамин квартира зиндагӣ мекард шахсе ки Али Гейдарова кушт. Як факти хеле интересни дига астае ки дари квартираи ӯ ягон изи взламат кардан надора, яъне ки дари ӯра маҷбурӣ ҳуй кардагӣ нестанд. Ӯ спокойно худаш кушудагиай дара. Ям уже интересна. Ҳамсоё меган ки мо шунавидем ки касера дастгир кардан ба хотири оне ки ӯ дод зад. Дара худат ҳуй кунӣ, бо дод бизанӣ низ аз тиковко бисёре бародоро мо дар ин бора гап мезанем. Озӣ одамеро ки дастгир кардагиян, яъне ки Матлаб Султанов, дар бораи ӯ оперативнико маълумоти на он қадар пурра доранд, но мо дорем бародоро маълумоти пурра. Агар интересни боша дар комментария бинависед, дар видеои оянда полноси дар бораи одам гап мезанем. И видео мешавад дар канали нави ма бародаро, ссылкаи канал дар описанияи видео астае ва дар подсказка ки ҷойда меброя. Оперативнико ҳам қадарша медонанд ки ӯ аз Озарбойҷон ва соли 2008 суд шудагиай барои куштори хоҳари раднои худаш. Ба хотире ки ӯ як бор уже суд шудагӣ буд, аз ҳамин хотир оперативнико фикр мекунанд ки куштори Али Гейдаров и заказной буд аз тарафи дигар вор законое ки против ӯ буданд. Мақсад ки хай турмаки рафт, значит ки дар уҷа ягон кас қайшинос шудагиай ва заказ киштагиай. Получается просто предположение. Версияе ки худи одам мега ба ин версия оперативнико бовар надоранд, яъне ки ӯ мега ки ман просто худам аз хотири бад дидани худам ӯра куштагиам. А оперативнико меган ки марионетка шудагиай, яъне ки одаме ки аз дигар ҷо авторитетҳои вор закон ира управлят мекунанд. Экспертҳо меган ки ҳозир бисёр проблема рафтестае оиди на танҳо оиди разбори байни криминални авторитетҳо, аммаз дар бораи нобуд кардани лидерҳо. Агар ки дар оянда бародаро маълум шава ки ира ки заказ кардагӣ буд, номошон буброя ва полни мотиви маълум шава, албатта мо дар ин бора видео мекунем ва дар бораи худи шахсияти ана ҳамин одами чияй мо бародаро дар канали нав видео мекунем. Ҳатман будуроин тамошо кунен.
بدروین подписаться کنین انتظار شوین. ссылкай канал дар подсказка ва дар описанияи видео ҳастай. ва чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам бародаро ки мо дар як мавзӯи хеле ҳамин интересни аз ҳамин новости дида гап мезанем. пешаи дар ин бора гап задам бародаро. касоне ки дар Москва ҳастанд метавонанд ки ба Литва, Южни Корея, Полша рафта як чандин маротиба аз оилики Россия хубтар бештар кор кунанд. номрое ки дар рӯи экран мебинем бародаро, дар ин номро танҳо WhatsApp фаромӯш накунед, танҳо WhatsApp алоқа кунед, ба WhatsApp занг бизанед ки бинависонед, шуморо ҳамаша мефаҳмонанд, ба ҷои кор документация тайёр карданда ҳамаша ёрдам метан, таъмин мекунанд. марҳамат бародаро, истифода барен бе ташвиш ба боварии 100%. ана ки гап мезанем бародаро дар бораи мотив ва дар бораи якчанд несостиковкае ки дар хиди ҳами следствия рафтаистай. чӣ хеле ки шумо дидем бародаро, ин одам интизор шид як чандин муддат ки дару дуру охранникош набошад ва ман ӯра бикшим. Получается куштор ба истифодаи яроқ рафт ва чӣ хеле ки зала дар бораш гап задем, ин зал бародаро охраняй муяй иҷа шлагбаум қати маҳкамай ҳама тафтиш қатъи дурун медроянд. мисол одами простой уҷа рафта наметавонад, ёки ягон одами яроқдор яроқ бурда наметавонад. вопрос да иҷа ӯ яроқа чӣ хеле бурд. аз ин бармеояд ки и бо беғарзаи худаш ягон одами дига ҳам дора ки контролировать кардагияй гузарондани яроқа. якум момент. дуюм момент, агар ки ин одам просто киштан мехост, просто тих ҳамин хел киштан мехост, дар ягон ҷо пинҳон мешид. вақте ки ба зал ворид шиданӣ мешава, просто мепарондаш мерафт ба ягон снайпер, ба ягон чи дига. не, ин маҳз мехост ки публично ӯра бикша ва ин кор дар камераи назоратӣ биафта. ин чира гуфта метавонад? ин гуфта метавонад ки ин куштор заказ нояй, ӯра заказ кардагиян ки масалан одаме ки заказ мекунад мега ман бинам куштора, ман мехоҳам ки тия намуди бикшӣ ки ман бинамша. мисол моменти дигараш чӣ ба одам киш худша пинҳон накард барои он хотире ки ӯ мехост ки ӯра биқапанд. шумо тасаввур кунед ки баъди 2 сутка ӯра дастгир кардагиян ва дар имена моменти киштан ӯ ягон маска ягон чи надошт. просто руш қатъиам хел руш метофт, омад кишт ва свободна ба общественный транспорте ки камера дора хест рафт. ва чӣ ба либос ҳалиш кард, чӣ ба оружияша типа партов, ин корош барои ӯ ай ки типа реально ӯ намехост ки ӯра дастгир кунанд, но ҳама хеле шид ки хай дастгир карданша. агар прямо меомад полисейский участок медаромади подозрение мешид ки кишти ӯ чӣ ба омади туда иҷа. мисол ин кора барои чӣ кард? анака гӯш кунем бародаро, барои он хотире ки агар ки мо як версия меорем, агар ки ира заказ карда бошанд, заказной бошад, пешаи бо гуфтем ку дар турма шиштагӣ буд, мешава мо фикр кунем ки ира ай круги ВОР ЗАКОНо заказ кардагиян, мехостанд ки кушторша имена бинанд ва и барои чӣ публично ин кора карда, як хеле кор кард ки дастгириш кунанд. чӣ хел кор кард ки дастгириш кунанд? барои он хотир ки прямо открит рафт, муддати 2 шабона рӯз вақт дошт ки бигреза, не ки нагрехт, ба общественный транспорт, ба такси рафт, дар ҳамун квартираш истод, квартира дарша худаш ҳуй кард, мақсад грехтани ҳам набуд, дарша нашикастан, худаш ҳуй кард ба тарафи полисейскиҳо ва дар иҷа худаш қолиш истояд ки ҳо ма киштам. барои он хотире ки барои чӣ хотире мехост ки ира дастгир кунанд? агар ки ӯ куштор заказной боша, одамое ки заказ кардан ирам дар ҳамун круги худшон ворид кардагиянд ва и бояд обратно ба маҳбас брава, барои он хотире ки дар уҷа бо коруборшон ҳаст. барои одамое ки аз ҳамин круг ҳастай, барои ӯ турма шиштан ягон кори чӣ нестай. ӯ метавонанд ки дар турма бишинанд, дар бери коршон рафтан бигиранд ва мумкин ира ваъда кардагӣ бошанд ки ба чанд қадар корубор, чанд қадар дига привилегия ида ваъда кардагӣ бошану тами кора бика биза биё турма, да иҷа бо ақиб коруборо рафтан мегира, зато меброи ҳамаш тинҷ мегзара. ана ҳамин хел версия қади бародаро ин кор туғри меғалта, барое ки дига версия агар набошад чӣ бо одам кишт намегреза, просто свободно хо мерава ва оперативнико миянд дарш худаш мекушояд. и дебилизм мешава ку агар просто кам хел фикр кунем, не ки чӣ хеле ки медонем ин одам дебил нестай ки хеле одамат киштатонист. ва як версияи дига ҳастай ки хеле ҳам дар ин кор бовар кардан мешава ки ира ба хотири Надир Салифов киштагиян. яъне ки чӣ хел Надир Салифов бо лақаби Лотогули ҳастай, ям ВОР ЗАКОНе ки августи соли гузашта ӯра охранники худаш мекуша ва ҳамаи кора дар камера сабт мекуна ва касе номи Али Гейдаров ҳам мегира ҳамчун заказчик. ва дар охир чӣ гуфтанем бародаро, чӣ намуди ки набоша, все равно тамошо кунем ки Алик Режи, яъне ки ҳамин Али Гейдаров пеш аз ин тонист ки 3 бор бигреза аз куштор, яъне ки 3 бор хостанд ки ӯра бикшанд, натонистанд, но конца концов киштанша. ва ин ҳамин одаме ки ира кишт худ чӣ чизе ки ваъдаш кунанд накунанд, аз турма буброя агар ягон ҳамчун карол зиндагӣ кунам, ҳамоа муддати дароз давом намекунад. бо чӣ хеле ки
Али Гейдарова киштан бо ирам ами хеле мекиша бо як кас дига, яъне ки дар и структура болои зурда бо зур ҳастай ва бо ҳамаи да болошонда бо ҳастай қонун. барои ҳамин хотир бародаро видеоҳое ки дар и тема мешава и бояд ки тамошобин да ҳамин қадар тамошобин дарк кунад ки як раҳе ҳастай ки бале дар нигоҳи аввал ба назар мерасад ки ё круги калон доранд, типа иёро дастгир карда намешавад, типа ё худ турмаам бираванд в шоколаде зиндагӣ мекунанд болои ҳамада калон худ даиҷаам биям. Не бародаро, не, аз ҳамада зур, аз ҳамада зиндагии хуб кадом намуд зиндагиай? ҳамун зиндагие ки одам ҳаёти ором ва озод дошта боша. тасаввур кунед бародаро, шумо ки матраси шумо аз долларай дар болош матрас партофтагӣ ховен, ам простинтонам ба доллар духтагиай, но ҳаёти ором надорен. шумо берун озод баромада наметавонед. хови як чишмуд бедора, як чишмуд хови як гӯшт всегда ам хисихай ки ягон касози мекишам ё ки ягон оперативник мехапам. магар ами ҳаётай? ширинии ҳаёт бародаро дар озодиай. озодиро қадр кунен. видеои мара интизор бошен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.